бародаро, хонаи фурӯшӣ ва иваз карда мешавад хонаи имрӯза ба духонага дар шаҳри Душанбе. Пешаки гуфтимтон ки хона ҳам фурӯшӣ ҳам иваз карда мешавад ба духонага дар шаҳри Душанбе ва баъдан масъалаи пулиша маслиҳат мекунем. роҳи бозори марказӣ, заправкаи Орио, мана бародаро, роҳи автодром, роҳи хонаи Анаҳам имрӯза. Хона ду роҳ дорад. Нигоҳ кунем бародаро. Як роҳаш ба автовокзал, роҳи дигараш ба пушти мактаби 53 ба назди масҷид. Хона дар ана ҳамин роҳ аст. Аз ҳаминҷа тақрибан мана ҳамон боми сурх барги ана ҳамон ҳамагӣ 60-70 метр дуртар аст. шаҳри Кӯлоб номбои поёнда медрояд. Назди хонаи Анаҳам имрӯза ва худи хонаи имрӯза. Бародаро, мана роҳ ба автовокзал бо ҳамин роҳ омадем ва роҳи дигари мо бошад пушти беморхонаи Байторӣ аст. Бародаро, яъне духтурхонаи ҳайвонот мегӯянд ва назди масҷид қатъиян ҳамин роҳ меравад, мебарад аз пушти мактаби 53. Дарвозаи Анаҳам имрӯза хона. Як масъалаи хуби хона ин аст ки мана канал дорад. Масъалаи об мушкилӣ намешавад. Дохили ҳавлии имрӯза масоҳат 14 сотиқ замини назди ҳавлигӣ аст. беҳад битони нағз гирифтагӣ як проекти хуб хат сохтагиан хонаи имрӯзаро ва ҳавлии имрӯзаи мо ана ҳамин аст. дар ин тараф алоҳида 3 дархона, як калидор, ошхона бо ҳаммом аст дар ана ҳамин тараф худаш ва дар инҷа бошад 2 дархонаву мана як калидори хурдакак ва ҳоҷатхона асту оғилу каҳдон, хуб дарахтони мевадиҳанда. аз ҳамон хонаҳо шурӯъ мекунем. хонаҳои имрӯза мана як калидор, як хона ва ин бошад дуюм хона. ба боми хона ҳамроҳ дорад. тирезаҳо пластикӣ, дари хуб. мана инаш якум хона бародаро. таъмираш бо таъмири хуб аст. абои гирифтагӣ хуб. дар инҷа мешавад дуюм хона. кондитсионер ҳам дорад. мана бародаро, ҳамин хел хона аст. ҳам хел шпакловка кардагӣ асту халос. пардаҳо хуб дӯстон. хуб бародаро, аз ҳамин хонаҳо баромадем. мана инаш мешавад сеюм хона бародарои гиромӣ. сеюм хона ҳамин аст ва мо бошад дохили дигар хонаҳо мешавем. марҳамат. дар инҷа ҳаст боз як хонаи алоҳида. дар ҷамъ агар ҳисоб кунем мо 4 хона мешавад дар ҳаминҷа бародарои гиромӣ. мана инҷада ошхона. ин аст ошхонаи имрӯза. як стелаж кардагианд. дар ин тараф бошад ҳаммом. мо баромадем дӯстони гиромӣ. дохили ана ҳамон 2 дар хонаи дигар мешавем. мана дӯстони гиромӣ, ин 2 дар хонаи мо ҳаст. нишонтон метам. мана бародаро, ин якум хонааш. таъмир аст, таъмири хеле ҳам хуб. тирезаҳоч хеле гуфтем пластикӣ аст ва ин бошад дуюм хона мешавад. ана ҳамин аст дуюм хонаи имрӯза. баромадем аз ин хонаҳо. мана роҳрав. ҳамаи роҳравҳо ҳамин хел битон гирифтагӣ бародарои гиромӣ. дар ана ҳаминҷа макони холӣ аст. оғил ҳам кунем мешаваду ҳалов хонаҳо барои нонпазӣ. инҷа макони холӣ аст бародарои гиромӣ. дар инҷа бошад ҳоҷатхона ва каҳдон аст. мешавад яки онҳоро оғил кунем. дар ин тараф бародарои гиромӣ сохта шудааст 3 дархона, ошхона бо як калидору ва ҳаммом аст дар ана ҳамин тараф. дар инҷа бошад 2 дархона. мана дар инҷа сохтмонро нишонтон дода будем. ҳоҷатхона аст, коҳдон аст, оғилу нонбойхона. хуб, нархи хонаи имрӯза 700,000 сомонӣ. 700,000 сомонӣ. ва қисм ҳам фурӯхта мешавад бародаро. аз ҳамин ҷайхи тақсим мешавад. қисм ҳам фурӯхта мешавад хонаи имрӯзаи мо. рақамҳои соҳиби мулкро мегузорем. худатон дар тамос бошед. боз каме ҳам арзон карда мешавад. каме. саломат сарбаланд бошед. барои реклама рақамҳои агентстворо мегузорем.